Худовандо, маро шарму ҳаё деҳ, дили поку пур аз меҳру сафо деҳ, диле каз ӯ муҳаббат хезаду меҳр. Ба некон он чиро додӣ, ба мо деҳ. Диламро бо ҳақиқат ошно кун, яқину бовару сабрам ато кун. Агар хоҳӣ, ки зиндагият хубу хуш гузарад, пас бояд ҳамаро фаромӯш созӣ ва аз даргоҳи Яздони пок ноумед нашавӣ. Ҳамеша ба пеш фикр кун ва гузаштаро фаромӯш кун. Чизи рафта бар намегардад. Ба гузашта салавот бифирист ва фаромӯш кун. Дар зиндагӣ ҳеҷ гоҳ шикастам гӯён аз по нағалт. Баръакс, дилатро аз пештара дида ба қувват бигир. Ин охири роҳ нест бигӯ, балки саршавиаш аст бигӯ. Мубориза бар ва таваккал бар Худо кун. Ҳамеша ва бо ёди Аллоҳ бош ва фаромӯш макун, ки Аллоҳ ҳамеша бо туст. Ва инро ҳеҷ гоҳ фаромӯш масоз: зеботарин ва ҳақиқаттарин ишқ он ишқе аст, ки вақте туро бубинад, имонатро зиёда кунад, чунки ӯ мехоҳад на танҳо дар дунё, балки дар ҷаннат низ бо ту бошад. Бародар ва хоҳари азизам, дар дунё ду намуди ишқ қарор дорад: якум, ишқ ба Аллоҳ, дуюм, ишқ ба хотири Аллоҳ. Ғайр аз инҳо ҳамаш дурӯғанд. Шахсе ки ба Аллоҳ ишқ ошиқ аст ва ба хотири Аллоҳ туро дӯст медорад, намегузорад, ки ту ранҷу азоб кашӣ.